салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. оғоз мекунем. инак марҳилаи гурӯҳии чемпионати Аврупо оид ба футбол хотима ёфт ва дастаҳое ки ба даври ҳасбии чемпионат рафтанд муайян гардиданд. ҳоло бароятон мегӯям ки барои кадом дастаҳо муяссар шуд то ба сари баланд аз гурӯҳҳои худ баромаданд ва кадом дастаҳо ба қафо баргаштанд. Италия, Уэльс, Швейтсария, Белгия, Дания, Нидерландия, Австрия, Украина, Англия, Хорватия, Чехия, Испания, Швеция, Фаронса, Олмон, Португалия. Ино дастаҳое ҳастанд ки дар даври якашниҳоии чемпионат миёни худ рақобат мекунанд. ҳассостарин мавзӯи расонаҳои иттилоотии русизабон ин ба марҳилаи плей-офф роҳ ёфтани мунтахаби Украина таҳти сармураббигии собиқ футболбози дастон Андрей Шевченко мебошад, ки то дирӯз украиниҳо умеди худро аз марҳилаи плей-офф канда буданд ва онҳоро мебояд аз мунтахаби Испания ба қавле миннатдор бошанд, ки бо задани 5 гол ба дарвозаи Словакия имкон пайдо шуд, ки бо тафовути голҳо дар мавқеи сеюм ҷой бигиранд ва ҳамин тавр ба марҳилаи баъдӣ раванд. дар таърихи башарият мунтахаби Украина бори аввал аст, ки ба марҳилаи ҳасбии чемпионати Аврупо роҳ меёбад ва ин дуюмин иштирокашон дар марҳилаи якашниҳоии мусобиқаҳои баландтарини ҷаҳонӣ мебошад. барои аввалин бор мунтахаби Украина соли 2006 дар марҳилаи плей-оффи чемпионати ҷаҳон иштирок карда буд. яке аз мавзӯъҳои ҳассоси дигар ин вазни на он қадар хуби мунтахаби Португалия пеш аз бозӣ бо Фаронса буд. хайрият ки онҳо Роналду доранд. агар Португалия дар ин бархурд шикаст мехӯрд, пас адеус Португал. барояшон ғалаба ку мисли обу ҳаво лозим буд, вале мусовӣ ҳам вирди забони миллионҳо мухлисаш баъди калимаи акалан меистод. бозӣ мусовӣ шуду Португалия ба плей-офф рафт. Россия дар қатори Туркия аз рӯи натиҷа харобтарин дастаҳои чемпионат ба ҳисоб мерафтанд, ки ягон хел шонси баромадан ба плей-оффро надоштанд. охир маро мебахшеду марҳилаи плей-офф ҷои сустҳо нест, унҷо дастаҳои арзанда бозӣ мекунанд. ман барномаи қаблӣ гуфта будам, ки ҳар касе пеш аз бозӣ Роналдуро баҳои пас дод, ҳатман ҷавоби Роналду бо 2 ё 3 гол барбодиҳандаи нақшаҳои ҳамун одам буд. агар бовар накунед, инро аз Диего Симеоне ё Йозеф Блаттер пурсон шавед. сармураббии мунтахаби Фаронса гумонам Роналдуро аз наздик намешинохт, чун пеш аз бозӣ гуфта буд, ки Португалия аз Роналду ва голҳои ӯ умеди калон дорад. дар 2 бозии аввалу хизмати арзандаи худро ба онҳо карда буд, вале мо дар ин бозӣ кореро мекунем, ки аз дасти ӯ чизе наояд, гуфта буд Дидие Дешам. бозии Фаронса ва Португалия яке аз беҳтарин бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ буд. Криштиану Роналду дар ин бозӣ 2 гол зад ва 2 голи дигарро аз ҷониби муқобил собиқ ҳамдастаи ӯ Карим Бензема вориди дарвозаи португалиҳо сохт. бо ин мусовӣ ҳам Фаронса ва ҳам Португалия ҷониби плей-офф рафтанд. аммо ин бозӣ рекордҳоеро дар худ дошт, ки бештар аз як бозӣ барои баъзеҳо муҳимтар буд. Криштиану Роналду бо дубли анҷомдодааш рекорди футболбози dastoни эронӣ Али Даеиро такрор кард. шумораи голҳои Роналду дар бозиҳои мунтахабӣ ҳоло ба 109 расид, ки пеш аз ин танҳо ба Али Даеи муяссар гардида буд. на Пеле, на он касеро ки шумо рақиби асосии Роналду медонед дар бозиҳои мунтахабӣ ба задани ин қадар гол даст наёфтаанд. баъди бозӣ Али Даеи дар саҳифаи инстаграми худ португалиро ба такрори рекорд табрик кард. ӯ навиштааст, ки Криштиануро барои 1 голи дигар мондан ба рекорди таърихӣ табрик мегӯям. барои ман ифтихор аст, ки ба ин дастоварди таърихӣ маҳз Криштиану даст меёбад. ӯ чемпиони бузурге аст, ки одамонро болидарӯ ва ҳамавақт намунаи ибрати дигарон аст. ба пеш чемпиони ҳақиқӣ иброз намудааст Али Даеи. ҳамчунин дар баробари ин Роналду ягона футболбози португалӣ дар таърих гардид, ки дар ҳар се бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ ба задани гол даст ёфт. ӯ ҳам дар муқобили Олмон ва ҳам дар муқобили Венгрия низ ба задани голҳо даст ёфта буд. акнун ба Трансфермаркт расонед, ки Роналдо арзандаи нархи 20 миллиону 30 миллион нест. дарвозабони дастаи Словакия Мартин Дубравка ҳамаро қоил кард. ба ӯ бигӯед, ки ба футбол омаданаш иштибоҳ буд, ӯ бояд волейболбоз мешуд. зарбаи бо даст задаи ӯро ҷониби дарвозаи худ дидед? ин дар ҳоле сар зад, ки Мартин Дубравка дар дақиқаи 10-уми бозӣ муқобили мунтахаби Испания зарбаи пеналтии Алваро Маратаро баргардонед. аммо эпохаи ситорагии ӯ дер давом накард. баъди зарбаи обдори Пабло Сараби ту ба тири дарвоза бархӯрду ба осмон рафт ва вақте аз он ҷо баргашт, Мартин Дубравка бо нияти онро ба берун задан ногаҳон бо як зарбаи сахти даст онро вориди тури дарвозаи худ намуд.
зарбаи бо даст задаи ӯ ба зарбаи волейболбозон монанд буд. Дубравка ягона дарвозабони таърихи чемпионати Аврупо ва чемпионати ҷаҳон мебошад ки баъди пеналтиро баргардонидан ба дарвозаи худ автогол мезанад. баъдан як ҳамдастаи ӯ низ дар миёни голҳои зиёд гумонам сару калобаашро гум карда боз автоголи дигарро зад. ин ҳафтумин автоголи чемпионат мебошад ки дар марҳилаи гурӯҳӣ зада шуд. воқеан ин чемпионати деринтизор нисбат ба чемпионатҳои қаблӣ ҷиҳатҳои хоси худро пайдо кард ки таваҷҷӯҳи махсусро талаб мекунад. аз кока-кола сар шуд то фоҷиаву аз марг гаштанҳову рекордҳову автоголҳои зиёд ҳамакнун идома дорад. оқибаташ ба хайр бошад. рекорде ки ба Карим Бензема тааллуқ дорад. Карим Бензема баъди чандин солҳои дар мунтахаб набуданаш ҳамакнун дар 33 солагӣ Дидие Дешам хатти ҳамларо бовараш мекунад ва охирин бозии серангапӯшҳо муқобили Португалия хеле ҷолиб сипарӣ гардид. Карим Бензема ба 2 голи Роналду дар ин бозӣ бо 2 голи арзанда ҷавоб гардонид ва бо ин нишон дод рекорди Зинедин Зиданро шикасту лидерии рӯйхати калонсортарин футболбози мунтахаби Фаронсаро ки дар бозиҳои чемпионати Аврупо ё ҷаҳон ба задани зиёда аз 1 гол даст меёбад соҳиб гардид. Бензема 2 голро дар 33 солагиву 186-уми рӯзи зиндагиаш ба ҳадаф расонид ки аз ин пеш соли 2004 Зинедин Зидан дар 31 солагиву 356-уми рӯзи зиндагиаш муқобили мунтахаби Англия 2 гол зада буд. вақте ӯ аввалин голи худро заду бозӣ дар қисми аввал 1-1 хотима ёфт, Криштиану Роналду назди Бензема рафт ва ӯро барои аввалин голаш баъди 6 сол дар мунтахаб табрик намуд. қаблан онҳо дар Реал якҷо бозӣ мекарданд ва ҳоло акси якдигарро оғӯш кардану суҳбат сохтану табрики Роналду дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамчун рамзи пояндагии дӯстӣ чарх мезанад. респект ба одамони бузург ки якдигарро эҳтиром мегузоранд. дар мо 2 сабзифурӯш якдигарро чашми дидан надоранд. мегузарем ба мавзӯъҳои ғайри чемпионати аврупоӣ. бовар кунед баъди анҷоми чемпионат моро таҳаввулотҳои бузурге дар бозори трансферӣ интизор аст. ба иттилои пойгоҳи хабарии Марка, Килиан Мбаппе ба лоиҳаҳои бошгоҳи ПСЖ боварӣ надорад ва раҳбарияти бошгоҳро ҳушдор додааст ки имсол дастаро тарк мекунад. қаблан бошгоҳ ба ӯ ваъда дода буд ки ҳамин тобистон ба трансферҳои бузург ҳайати дастаро пурқувват мекунад, вале то ҳол аз гузаришҳои арзанда дараке нест. аз инро агенти футболбоз ҳоло пинҳонан бо грандҳои аврупоӣ гуфтугӯ мегузаронад. яке аз дастаҳое ки аз соли 2014 инҷониб хостори харидории Мбаппе аст, ин дастаи Реал Мадрид мебошад. гуфта мешавад ки Носир Алхелайфӣ Килианро фурӯхтанӣ нест, вале дар сурати чунин шароит фароҳам омадан бо нархи аз 120 то 150 миллион евро ба фурӯш мегузорад. пойгоҳи хабарӣ менависад ки Мбаппе баъди анҷоми чемпионати Аврупо ба Реал Мадрид меравад. Мбаппе ПСЖ-ро дастаи рақобатпазир дар қиболи грандҳои аврупоӣ намедонад. гӯё ки Реал бо ин аҳвол ҳоли ҳозир рақобатпазир бошад. инро дар мо мегӯянд аз борон гурехта дар барф задан. чӣ гуфтед? месси ниҳоятан раҳбарияти бошгоҳро мутмаин кард ки барои 1 соли дигар бо бошгоҳ шартномаи ҳамкорӣ тамдид мекунад. бозигари аргентинӣ омода аст ки дар Барселона боқӣ бимонад. ӯ дирӯз бо Жоан Лапорта зимни як робитаи телефонӣ хабар дод ки ба хулосае омадааст ки муҳлати 1 соли дигар бо бошгоҳ шартномаи ҳамкорӣ бубандад. қаблан хабарҳо пайдо шуданд ки бошгоҳ ба месси шартномаи 10-сола пешниҳод кардааст ки 4 соли он шояд дар дастаи Интер Майамии чемпионати Амрико гузарад. месси шартномаи 10-соларо мисле ки қабул накард ва барои 1 соли дигар дар ин даста мондан розигӣ дод. шартномаи феълии бозигари аргентинӣ то охири моҳи ҷорӣ қурб дорад. медонед месси баъди кадом хабар ба боқӣ мондан дар Барса розӣ шуд? дар хабари баъдӣ мефаҳмед ва ин сюрпризе барои кулли фазои футболӣ хоҳад буд. хабаре ки кулли сарлавҳаҳояш дар расонаҳои бузурги ҷаҳонӣ бо калимаи бомба оғоз мешавад. Барселона зимни тарҳи як лоиҳаи таърихӣ мехоҳад Роналдову Мессиро дар дастаи Барселона якҷо намояд. Барселона нақшаи ҷиддиеро барои ба даст овардани Криро роҳандозӣ мекунад. Барселона ҳоло дар марҳилаи мушкилтарини молиявӣ қарор дорад. президенти бошгоҳ Жоан Лапорта эълон дошт ки мо ин тобистон трансферҳои ғайриоддиеро дар таърихи бошгоҳ аз футболбозони озод ташкил хоҳем дод. Барса барои бозигарони бузург омода аст ки чанд футболбози дигарашро қурбон намояд. дар рӯйхати нақшаҳои нилунориҳо исми Криштиану Роналду низ ҳаст. Барселона мехоҳад ба хотири Роналду аз 2 футболбози беҳтаринаш гузар кунад. ҳоло Барселона доир ба бартери 2-1
کار میبرد. اونها میخواهند یک و یک باره آنتوان گریزمان و فیلیپ کاوتینیو رو به خاطر رونالدو به یوونتوس بدهند و به جای اون کریستیانو رونالدو رو به دسته بیارند. بارسلونا از اون استفاده بردن است که رونالدو با برگشت ماسیمیلیانو آلگری دسته یوونتوس رو ترک کردن است. مسی هم برای یک سال دیگر در این دسته موندن روزیگی داد و اگر کریستیانو به این پیشنهاد راضی شود به قول مردمی قیامت قایم می شود. با همین تمام تا دیدار خیر.